Салом, духтаро. Имрӯз саҳарда амӯлие тайёр кардам рецепти модарҷонум қатем. Анқа ба мазза омад ки иҷа боша инфексия омадам. Коротки видео кардам мондум то на. Бовар кунед сахт киш намондем. Очам шуд магазин дро омадам. Ман гуфтам сразу хона мерам, обед тайёр мекунам, то омадани шумора тайёр меша. Обед акам грибира тест гуфтам жарид мекард қатиқа картошка тамом. Нашуд видео инфекция. По поводу льгот по ЖКХ як духтарак савол додае ки ай 7100 мегарда, не хоҳарҷон? Агар 7000 мисол ами 50%-ра льгота подключат карда бошен, оформит карда бошен худтона, ҳамун 50% мегиранд. Охе мисол 7000 чанси мешава? 3500 тона ба фикр мегардонанд. Мисол 10000 биya 5000-ш мегарда. Не ки агар ба шарти ки моҳ ба моҳ биспорӣ. Ман беақл ина 3 моҳа наспоридам, омадам мебинам 50 қариб чанд ҳазор шудай. Коммунальный услуг ҳайрон шудем, чӣ ба иқа қимат шудай? Оказывается 3 моҳа 4 моҳа шуда будай. Намедонам ки чӣ ба иқа қимат омад. Хай хулоса споридам шона. Не ки всё равно дилам тоқат накард. Рафтам соцзащита, гуфтам ки амхали заявление менависам на перерасчет. Майла, гуфтак навистам, мондум. Баъд ай думо рафтам, всё равно айн 500-600 сом гузашта. Барои чӣ ки задержка будай. Пули хона барои ҳамон. Ба фаҳмондан ки пули бисёрам спориданд дар кори самира кам-кам меспоридӣ, мумкин бо кам-кам бармегашт. Ту мисол якбора 50 та споридаи ва ё хейр ҳисоб намекунанд. И оказывается ҳамин сари одам ҳисоб мекарданд. Допустим дар хона чанд одам прописан боша, ҳамора сари одам ҳисоб мекарданд. Амхали. Хай майла гуфтам ҳичи нагуфтам. Ина бо якуми январ ҳар мисол ҳози ай омадагӣ моҳ ба моҳ споридастам ки амхали қарз дар болом нашавада. Нагузаштаст, рафтам виснет кардам, оказывается ами ваймон шоссе энтузиастов предоставить намекард ами Мосрек. То что ки ами хона қарздор нестай. Барои чӣ ки ман занг задам, гуфтанд ки за последние 3 месяца квитансияҳои оплачивать кардагита биёр. Вора копия мекунанд, роӣ мекунанд, тамом. Не намешида инҷа справка дар кор. Ина справкара ажда дорам, справкара мерам мегирам, насиб карда боша бо мерам МПЦ. Духтарако хай бинен грибима тайёр шуд, картошка қатӣ. Баъди вай даст ба уборкаи кухнӣ гирифтам. бовар мекунед якта духтарак навистае чӣ дар кори амхали гапҳо, намедонам чӣ ба ҳамин мардимо амхелиян, як хелаш навистае ки бо ина яктаи дига пайдо шуд. Намедонам чум чӣ навистае да, короче, как будто ма пеши раҳи ҳамора бастам ё ки нони даҳаншаи даҳанаш кашидам гирифтам. Чӣ дар кори ҳамин гапҳои бемаъне ман намедонам. Чӣ дар кори ҳамин ғарибӣ мисол дили як каса ранҷондан. Охи дар ин замон ҳар кас худаш аробаша ҳай мекунад. Так что корм наги корот намегирам. Чӣ дар кори амхали дили як каса меранҷонӣ дар ҳамин ғарибӣ симболӣ. Баъд хиёл мекунам ки ҳамин навор кардан ҳамаи ҳамин осонае. Инам ҳар кас наметавонад, хоҳари азиз. Так что нанавис гапҳои ганда. Маъқул нестае? Просто листат кун видеора бирава. На тамошо кун, на иқа асаби худта вайрон кун, на асаби мора. Гуфти ҳамн модари меҳрубон ки лучше аҳамият натеҳ. Аҳамиятам натеҳ, всё равно мебини охи неприятное. Чӣ дар кори амхали гапҳои бемаънита навистан бугӯ. Хай ака мада барбир вообще гуфти гапҳо не касается. Мада ку не волнует.
гапҳои ваё просто ака фаҳмодум ки ҳамхели як одам ҳамхе комментария нависта. духтарако нашуд ҳамун чекҳо савол додиянд ки охирша нафаҳмидем. охиршам ина ҳозир мефаҳмонам. Охирш ҳам приложениеро скачат кунен, ай плеймаркета ай ҷое ки мекунен, ҳамун ҳамаша ки мисол карден, чеке ки ина мисол ҳамин рӯз харид карден, биёен ҳамун чека скан кунен. Скан кунен, инҷо автоматически нишон медиҳад чанд рубл мегзарад. Может 99 рубл, может бо мегӯм ки зависит ай суммаи харидтон меша, ай мисол чизое ки дар магазин скидка буда гирифтагиен, ай ҳисоби кешбек. хай охири наворода ман бо як бори дигар мефаҳмонам. Не ки як бор не чанд бор видеоро тамошо кунед, баъд мефаҳмед. хай по поводу льгот по ЖКХ ягон кас нафаҳмид, марҳамат савол тен, обязательно ҷавоб медиҳам. духтаракои ҷа ман сабзиро мешӯм баъд дар холодильник мемонам, барои чӣ ки намефурам. Пури лояи охе чӣ хеле дар дуруи ящик мемонӣ, всё равно агар дар пакетам боша шикоф мешавад, мереза. Ман аҳамият додагим дам, хеле мешӯмша. сухои салфеткаро тинук мекунам, мемонам. Чӣ қадar обуша қоқ мешавад, баъд дар салофан мегирам, холодильникда мемонамша. ҳичи намешавад, ҳамхеле свежи хушрӯ места. Ман ҳама вақт ҳамаи чизам мешӯм, дар пакет мемонам. Места. Хай сабзиро дар пакет мемонам, дигарҳоро бе пакет мемонам. Ки мисол пучала нашаванд. Кам мегирам, тез-тез истифодааш мебарам. бовар кунед ҳамин рӯзи душанбе ҳама вақт рӯзи хиёл мекунам тяжёлый, рӯзи вазбинай. Бо ман тим боле ирӯз кор нарафтам. ҳамин айдами даводави документ, исм вай рафтам, министерство рафтам барои садиқи духтарам. госслугда чӯта дидам ответ омадай, вайам телефонма клет кардагиянд болоша, аммо телефоне ки госслуг привязанай нашидаг. гуфтам хай як бор бебарам. рафтам ки оказывается 1 апрел уже вайшон баромада будай қароршон. ваё бечораҳо ай садиқ маро занг задиянд. ман 3 та садиқ вибирать карда будам. якта пеши вай митёр пеши хонамай, дуташ наздики хонамай, якташ камтар дуртарай. Хай гуфтам кадом ҳамин варианте шавада. баъд гуфтанд ки имуҷа зангтон задагиянд, чанд бор ответ додагӣ нестем. гуфтам уҷа ман дар ҳамин садиқе ки бачаам мерава, ман дар ҳаминҷа наздиктара, ҳаминҷа мемонамша. баъд сразу гирифт вай удостоверениама гирифтака, гуфт ки метавонӣ пага документот хати биравӣ, ё ҳамин рӯз ё пага, ё ки ждат кун, хай занг мезананд ки маршруткада будам, омада иста будам, раҳда ки уже занг заданд. хай гуфтам пагадак документҳоро пагада мондум. насиб карда бошад пага айдами даводави садиқи Аиша мешем. барои очамам уже чанд бор шид билети маро бигима, то якумора бояд бирам гуфтаистай. инам хеле духтарако. хай бо садиқ дамонемаш хеле бо осон мешавад. Инҷада как всегда помощницаи ма леранд, яктаи дигаш хайручной. бечорако зур вручат мекунанд, бовар кунед. 1 кило гӯшт гирифтам, ним кило вай гӯшти лаҳм гирифтам, ним кило рӯғани гов гирифтам. ман 1 килода ним кило медӯзам. ба маззаи сочни мешава ва ҳамун фарш қати чизе тайёр кунед, допустим самбуса ё манту. инҷада якта хоҳар нависта ки обуфора ай кадом магазин гирифтӣ? Ай магазини кари мегирам хоҳарҷон. намедонам видеое ки барои ҳамин магазини кари монда будам, сёнка карда будам. 3 та комментарияро хондум, навистанд ки якта апа нависта ки магазини кари қиматай. Не қимат нестай. хай намедонам, ман дар выгоднае. ман фақат ай ҳамунҷа мехарам. 2 та мегирам, сеюмша подарка мегирам. фарқш нестай. ё 2500 бошад, значит подаркашам 2500 мегирам. Не ки 1000 сума гирифтам, подаркашам 1000 сума мегирам. инам хали ман дар выгоднае ҳамин кари. баъд кари гарантия дорад. 110 рӯз гарантия дорад дар ҳамаи чизаш. ина духтарако бинем ки ман 1 кило гӯшта чанд фарш кардам.
ами гӯшт свежи боша види фарш худаш маълум мешавад ки гӯшт свежие. Инами 1 килода ман 500 грамм ози равғани гов медозам. ҳардуша мисол якҷоя мекунам. ҳами 1 килора 2 тақсим мекунам. Ака ман оилаи худам да мегум, шуморо ҳар кас ҷойни оилааш тайёр мекунад. Ман 1 килора допустим манту мекунам, я манту қазонда мекунам, бо мондагиша дили самбуса мекунам. Ина бинен вақти равған ях кардагӣ боша чӣ қадр хушрӯ майда мешавад. Ях немас средни. Мисол ман ира майда кардам, резаи бигем кубики калон кардам, ваем дохтам, блендерим дохтам. Намхе ранги ордакш кард. Бинен ина якҷоя кардам чӣ қадр хушрӯ. Намхе карда метавонен тайёр кунен дар морозилник. Метавонен пельмень тайёр кунен, шашлик тайёр кунен, котлет тайёр кунен. Чизе ки маъқулатон дар морозилникда мемонен, любое время ки монда бошен мегирен мемонен. Ина духтарако ман кухнимакам дар освежаят кардам, тоза кардам ҳамаи ҷома. Ҳозир мерам хов мекунам, насибо пагаи қафои кору садиқи духтарчаам мешем. охири видеомда ҳамин навори бо барои аму чекора мемонам. Ина духтаро як бор не чанд бор тамошо кунен ёд мегирен. Нем приложенияра дар телефонтон скачат мекунен, зарегистрировать мекунен худтона. Номери телефонтон қатӣ. Уже вақтона ки регистратсия карден, уже ҳамаи чизаш меброя. Номери телефонтон ҳамаша ки карден, инҷа меброя. Кадом магазине харид мекунен. Ягон чизи сложи неста. Инами чиза ки сирха диден ва нишон додистан рафтестай. Инами ҷада медроен, ҳамун чека скан мекунен, тамом. Просто сканировать кунен, уҷа меброя ки на чанқа покупка карден, ҳайму покупкатон чанқа сум гузашт. И чека ки ман уже скан кардагим, инҷа да нишон метиҳад ки ви уже загрузили эту чек. Поэтому дига наметавонам карда.